тамошобинони азиз, дар ин ҷо бошад ман мехоҳам барои шумо лосинаҳоро нишон диҳам. бисёр нависта будам подписчико ки аминора як бор мода нархоша фаҳмонед. лосинаҳои кӯдакӣ сар мешавад нархошон аз 35 сомон то 50-55 сомона. лосинаҳои занона боша ина балшмеркошам ҳаста. лосинаҳои занона аз анамин нархошон аз 45 сомон сар мешавад то 80 сомона. марҳамат, агар дар кор бошад нависед, доставка мекунем. нархошон ҳархелач, хеле гуфтум дараҷа беҳад интихобш бисёрай ва нархошон хеле ҳар яктиша мисол савдогарам ғам надодему, ҳар яктиша напрсидем, ҳамхе умумӣ карда ба мо фаҳмондан. метавонед биёед ин видеоро аз корвон поёни ҳафтум дарвоза сеюм магазин, дохили дарвоза надромада сеюм магазин ба навор гирифтагиям. беҳад зиёда лосинаҳошон чи занона, чи мардона ва чи кӯдакона. иҷода брукои драб аста 150 сомонӣ барои духтаракҳои калон. беҳад хушрӯ. драбҳои ғафс, кӯдаконаам ҳаста драбҳошон 80-90 ам хеле нархош. хулас аз пеш биёед бухтон бинед. тарафи тиллобозорай поёни ҳафтум дарвоза сеюм магазинай.